ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи иттилоотии пайғом. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. қарори раиси шаҳри Панҷакент дар бораи даъват намудани иҷлоси 12-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум. мутобиқи моддаҳои 12, 19 ва 20 қонуни конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ қарор мекунад. иҷлоси 12-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум санаи 23 сентябри соли 2022 соати 10 дар толори бинои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент даъват карда шавад. ба рӯзномаи иҷлоси 12-уми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент даъвати шашум масъалаҳои зерин пешниҳод карда шаванд. дар бораи рафти иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 29 сентябри соли 2017 таҳти рақами 443 дар бораи барномаи давлатии амалӣ намудани технологияҳои иттилоотӣ коммуникатсионӣ дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2018-2022. ҳисоботи комиссияи доимии Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Панҷакент оид ба масъалаҳои ҳифзи иҷтимоӣ, сиҳатии омма, ҳифзи табиат, масоили оила ва занон. ҳисоботи вакили Маҷлиси вакилони халқи шаҳр аз ҳавзаи интихоботи Зардолузор таҳти рақами 2 Сафаров Маҳмадмурод Мирзоевич оид ба иҷрои ваколати вакилӣ. тасдиқи қарорҳои раиси шаҳр. назорати иҷрои қарори мазкур ба зиммаи роҳбари дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Тоҳирзода вогузор карда шавад. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода. дар ҷаласаи назорати ҳафтавори назди раиси шаҳр ки субҳи 19 сентябри соли 2022 баргузор гардид, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода иҷрои нақшаю супоришҳои ҳафтаи гузаштаро таҳлилу баррасӣ намуда, барои ҳафтаи нав дар назди масъулин нақшаи вазифаҳои навбатӣ гузошт. субҳи 19 сентябри соли равон дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент маҷлиси назоратии назди раиси шаҳр баргузор гардид. дар ҷаласа нахуст иҷрои нақшаи супоришҳои ҳафтаи гузашта таҳлилу баррасӣ гардида, ҳисоботи масъулин шунида шуд. масъулини бахши ҳифзи муҳити зист, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ ва муассисаи давлатии рекламаи берунӣ, ороишӣ ва чароғонкунии шаҳр вазифадор гардиданд, тозагӣ ва ободонии гирду атрофи биноҳо, хиёбонҳои марказии шаҳрро таъмин намоянд. оиди омодагиҳо ба сазовор таҷлил намудани ҷашнҳои фархондаи миллат, таҷлили рӯзи амири шоирон устод Абуабдуллоҳи Рӯдакӣ, рӯзи забони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва 30-солагии иҷлосии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисоботи масъулин шунида шуд ва бояд назди корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳо, марказҳои хизматрасонӣ бо шиору овезаҳо бахшида ба ҷашнҳои фархонда оро дода шавад. дар идомаи ҷаласа раиси шаҳр аз рӯи масъалаҳои зерин омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистонгузаронӣ, баррасии муроҷиати соҳибкороне ки дар мулоқоти раиси шаҳр бо соҳибкорон санаи 14 августи соли равон пешниҳод гардида буд, иҷрои нақшаи андоз, баррасии муроҷиати шаҳрвандон, фаъолияти бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, иҷрои нақшаи даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон масъулинро пурсида, ҷиҳати бартараф намудани камбудиҳо ва иҷрои вазифаҳо супоришҳои мушаххас дод. дар идомаи ҷаласа намояндагони шӯъбаи минтақавӣ дар водии Зарафшони раёсати агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд бо иштирокчиён мулоқот анҷом доданд. ҷаласаи ҳафтавори назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард, то вазифа ва супоришҳоро сари вақт иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Милҷон Холов. яке аз афсарони шуҷоъ, майёри кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон Ғолиб Абдунабиев барои ҳифзи марзу бумии ватан қаҳрамонона ба ҳалокат расид. маросими ҷаноза ва дафни родмарди накуноми ватан Ғолиб Абдунабиев дар зодгоҳаш деҳаи навоботи ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ баргузор гардид. бар асари муноқишаи марзӣ ки бо иғвогарӣ ва аҳдшикании ҷониби Қирғизистон рӯй дод, яке аз
افسران شجاع وطن майори کمیته دولتی امنیت ملی غالب عبدالنبیев با شهادت برسید. در زادگاه شادروان دهه نوآباد مراسم جنازه و دفن او با یک شکوه و جلال و افتخار از این رادمرد وطن برگزار شد. در جمع آمد ماتمی نمایندگان شورای سابقه‌داران جنگ و مهنت، کارمندان کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکین و سابقه‌داران مقامات امنیت به سخن برآمده از قهرمانی این رادمرد جوانمرد با یک افتخار سخن گفتند. رئیس شهر عبدالخالق خالقزاده باری دیگر اظهار داشت که چنین رادمردان هیچگاه از یادها فراموش نمی شوند. امروز برای ما افتخار خیلی بزرگ است که باز یک فرزند رادمرد تاجیک زاده دهه نوآباد جماعت دهاتی به نام استاد لایق شیرعلی غالب عبدالنبیев در راه وطن جان خود را نثار کرد و ما هیچگاه نام چنین فرزندان شجاع و سربلند ملت را فراموش نخواهیم کرد. همینطور با اشتراک یار و دوستان، پیوندان، عزیزان، همخدمتان و نمایندگان از مقامات گوناگون دولتی و امنیتی مایور غالب عبدالنبیев به خاک سپاریده شد که همگان باری دیگر اظهار داشتند که نام او هیچگاه از یادها فراموش نخواهد شد. بینندگان گرامی، گزارش‌های دیگری برنامه در همکاری با شرکت تلویزیون و رادیوی سیمایی مستقل یکم شهر خوجند آماده شده است. متوجه باشید. ما هیچی وقت نتونستی گریختیم برفتیم آمی خونه پروفتیم برفتیم من بچه و نیو رو میگفته من آبور من دارو میسیمه çok ilgili hocam. Maydici köyde gudemeyince, harat kemin köyde gudemeyince, gay harat asım uçini, harakat ke giri ihtimamiyce. Ha maca xoku, harat akhob hame bedo kelim. Bedo ona kelim mümkün şehit büyüdü, hudom edona. وقتی که صدای تیر تفنگ شنیده می شود، سردار این عائله دوان به خانه حجره کودکان می آید. اما تا آمدن فضا را تاریکی فرا می گیرد، چون که صدای تیر و تفنگ توپ ها به حجره این خانه الکی زده در آمده بود، ولی کودکی که هنوز 1 ساله نشده است در این گهواره خواب می کرد. بابا که چشمانش روشنی را نمی دید کودکچه را گرفت و گریخت و اون کودک سلامت ماند. ساکن 40 ساله جماعت دهاتی مذکور نوابسته از چنگ و تفنگ صدای بلندی گوشخراش نبیره نزدیک 1 سالش را از مرگ نجات داد. اما تیر و تفنگ دشمن که عهد شکنانه سوی مردم آسایشته هر لحظه می آمد، باشندگان این منزل استقامتی را مجبور کرد به جای بیخوف کوچند. بوم میشد یخته اینجا فروما من اینجا خونه گشتم من چیزی گفته دویده بیام یخته تگی دار به فروما تیپ تولیک شد دو تا این پسری ما گفته دویده من این محالکه اومده بیام خارج زنده سلامت باد خیلی کمکار ضرر رسوند گفته من تک تکی دیول فرومو برافتم. قصه فوت زنی 60 ساله که از او کرامت ظهور و نام میبرند پیوندانش را به حیرت آورده است. نظامیان کشور همسایه طریق سنایپر به تخت پشتش تیر زده کشتند. ساکنان با سؤال به ما میگویند که در این مناقشه سرحدبانان یا خود نظامیان قرقیز چرا زن و کودکان را به هدف میگیرند؟ ساکنان آسایشته چی گناه دارند؟ من قیمسی آدم مرد سنایپر که زدگی می او یکم وقتی زدگی می دونی محلنده بود وقتی 6 سال سگه ندیدیم تیر زدگی تخت پوش از طرف دستی راست خیلی سر شد پخر از طرف خدا شد همه پناهگاه خودمو با این طرف آمدیم بچه های گرفتیم خواستیم تنجیه
ما میخواهیم تینج باشد، آرام باشد. من حاضر آرام و خرسند زندگی کردن میخواهیم. ما با از نو نمیخواهیم که همیشه جنگ آغاز شود. تینج باشد، صلح باشد. ҷамоати деҳоти Очиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо Ҷумҳурии Қирғизистон хати сарҳад дорад. ҷамоати Очиқалача асосан бо ду деҳа, деҳаи Мақсад ва интернационалисти кишвари ҳамсояи Қирғизистон хатти наздики сарҳадӣ дорад, ки масофаи умумии он 21 километрро ташкил медиҳад. ҳар дафъа вақти таниши ҷанг ҷониби ҳамсоя ҳамеша аввал ҳуҷум карда, ҷониби Тоҷикистонро боз айбдор мекунанд. ин рафтори ҳамсоя мақоли дузди зӯр соҳиби говро бастаастро мемонад. тоҷикон мардуми сулҳҷӯянд ва тӯли ҳазорсолаҳост, ки бо ҳамсоягон фарҳанги неки ҳамсоядориро нигоҳ дошта муносибат карда меоянд. имрӯз Тоҷикистон тавони низоми кофӣ дорад, ки ҳамаи танишҳову ҳуҷумҳои душманро зада баргардонад. бинобар ҷониби ҳамсоя низ бояд чунин оини ҳамсоядориро омӯхта бошанд. дар бораи вазъият дар сарҳад бошад ҳаминро гуфтанием. вазъият мувофиқ ба соати 18:00 санаи 18 сентябр дар ин минтақа ором буд. инҷо манзили истиқоматӣ аст. он дар хати марзии деҳаи Очиқалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо кишвари ҳамсояи Ҷумҳурии Қирғизистон ҷойгир мебошад. соҳибхоназан Муҳаррам Ҷумъаева бо ҳасрат мегӯяд, ҳангоме ки духтаракони мактабхонаш машғули дарс буданд, ҳавлияш тирборон гардиду чанги замин ба осмон хест. чангу ғубор ва дуди сиёҳ на танҳо ҳавлии ӯ, балки тамоми маҳалларо фаро гирифт. دخترچه‌ام هم تمی خانم درس تیار کلاسگی بودن که یک بار همین بنبست شد که کفی نمیجه. ما نتونستیم که گریخته. بعد از 1-2 ساعت میخید بعد داداش آمدن و همه مای پایین به سکین فروردن تا ساعتی 7 نمازگر پایین بشیدیم. یک ایلاج کردن سالداتا ماهای بروردن پایین ببردن تا شب تا سحر یعنی همسایه شدیم. ایلاج نشد برفتیم همه ما سالوچک پالوچک من آمدیم اول خانمو هیچ چیز نیست، همه جا وایرون، همه جا غلطیدگی. аз тиру туфанги сарҳадбонони Қирғизистон ҳамаи хонаҳои манзили истиқоматии Муҳаррам Ҷумъаева осеб диданд. дар ин оилаи Ҷумъаевҳо ба ҷуз аз хисороти моливу равонӣ осеби ҷисмонӣ низ рух дод. падари хонавода аз тири душман дар пояш ҷароҳат бардошт. ҳоло мӯйсафеди 70-сола пас аз ҷарроҳӣ зери назорати духтурон қарор дорад. من بیام که مثبت افته خور افته آمده دریف شدگی من میدیوه تمام بیهوش شما نیست ما سونی همین تنکو اینجا نبود این فادوله منه گرام برامده جوگلی گرام برامده مو هایکر برامده برام کی پوچک منفی خمرات خونه باستوچم و ریمیتی یخی وای که همون کسی خونده باندمان نمیشه یک تیسپرت خالی کردم نمیستاد من نمیخواد وای چیز در اونده مونده که منم تو سخونو هم در اونده مونده است اینه برام شکستگی حوزه شکستگی سیم مونده بودی من وقتی موندگی خور رفتی همین رفتی دیدم اوندم ما همون بیریم به سادگی بودم همینجا کفید اونده بینم که کفیدگی اوجه اینجا ها از طرف قرقیز آمد اینجا در گفت من او بریخته کشته برام دم باشته اینجا برام بودم که وای توشکی وسیله دیدم دریف همه جا کفیدگی بالا ها نبود گشته اینجا برامده روام که مسافت رفته گشته بودن همون خانه پایان بهم زد این خلکو بیاد دارم قرقیز یکم قرقیز سر کردم. масъулини ҷамоати деҳоти ин минтақаи назди марзӣ мегӯяд, то имрӯз беш аз 25 манзили истиқоматии сокинон осеби ҷиддӣ дидааст, вале ҳанӯзам ин рақам тағйирёбанда буда тамоюли зиёдшавӣ дорад. зеро масъулини шӯъбаи кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров хисороти молиро ҳисоб карда истоданд ва дар ин самт кор идома дорад. شهر خوجاندنده شهر بستاننده هست خیلی ناحیوی هم مرکزنده هم هست بیمار همشون اونجا باید کنن اما شماره اینی قش حاضر نیست سبوکا بود بعد هم از کلکزی دیگه راش دو علاقه خانشان جوبجو شدگی اما سبوکا چند نفر نه اینق نمیدونم راستی که شماره که من میدونم زیاده 60 نفر همینجا قید بگرفتگی باقی مونده رایبانسنده با قید گرفته شد. یعنی 60 نفر در حولی هاشون زندگی کردن. نه 60 نفر بیمارایی که با قید گرفته شده که در روز همون جنگ حساب به دکترها قید بگرفتگیش تقریبا 60 نفر. با دیگراش با اون رایبانسه هم قید بگرفتگی پلان اوبلوبانسه و بعدش بودگی
дар натиҷаи даргириҳои ду рӯзи гузашта дар ҳудуди деҳаи мазкур талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шудааст. рӯзи 16 сентябр пас аз адои намози ҷумъа масҷиди ҷомеи ин деҳа зери тирборони шадид қарор гирифт. ҷониби Қирғизистон дидаву дониста ба сӯи мардуми осоишта, ки фаризаи илоҳиро анҷом дода ба хонаҳояшон бармегаштанд, аз тиру тӯб истифода карда онҳоро ба ҳадаф гирифтанд. ин қатрае аз нобакориҳои ҷониби ҳамсоя аст, ки бо нияти сулҳи ҳамсояаш бо садои тир ҷавоб медиҳад. субҳи рӯзи якшанбеи ҳафтаи гузашта дар назди боғи тиллоӣ ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор гардид, ки дар он аз тарафи хоҷигоҳи деҳқонӣ ва соҳибкорон маҳсулоти нисбат ба бозор арзон пешниҳод гардид. дар доираи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент субҳи рӯзи якшанбе дар назди боғи тиллоӣ шаҳри Панҷакент ярмарка фурӯши маҳсулоти кишоварзӣ баргузор шуд. аз хоҷагиҳои деҳқонӣ ва соҳибкорӣ барои сокинони шаҳри Панҷакент як миқдор маҳсулоти кишоварзӣ бо нархҳои нисбатан арзон пешниҳод гардид, ки воқеан ин аз тарафи сокинон бо як фараҳу шодмонӣ пазироӣ шуд. мавриди зикр аст, ки боҷи ташкили бозори нав дар назди боғи тиллоӣ то ба ҳол як гурӯҳ сокинони Панҷакент дар қади роҳ ба тиҷорати кӯчагӣ машғул мешаванд. муовини якуми раиси шаҳр Муҳаммад Содир Сафарзода бо ҳамроҳии кормандони масъули дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ аз роҳравҳои ин қисмати хиёбони ба номи Рӯдакӣ дидан намуда бо соҳибкорон, тоҷирон ва фурӯшандаҳо суҳбат карданд. аз онҳо даъват ба амал оварданд, ки онҳо бояд фурӯши молу маҳсулоти хишро дар ярмарка, яъне назди боғи тиллоӣ ташкил намоянд. ҳамзамон ба онҳо тавсия дода шуд, ки бояд барои рафтуои мардум ва нақлиёт дар кӯчаҳои марказӣ шаҳри Панҷакент халал ворид насозанд. тасмим гирифта шуд, ки барои фурӯшандаҳое ки имконияти фурӯши молу маҳсулоти хишро дар дохили бозори марказӣ надоранд, дар назди боғи тиллоӣ шароитҳои мусоид фароҳам оварда мешавад. идомаи барномаи иттилоотии пайғом бахшида баҳси яксолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иқдоми ширкати Z-Mobile дар муассисаи давлатии хона интернети Пиронсолон ва маъюбони шаҳри Панҷакент барномаи фарҳангӣ баргузор гардид. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши хабарнигорони мо. бахшида ба 31-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии хона интернети Пиронсолону маъюбони шаҳри Панҷакент бо иқдоми ширкати Z-Mobile бо иштироки ҳаҷвинигорони театр студияи Ханни Камон барномаи ҳаҷвии консертӣ намоиш дода шуд, ки он аз тарафи бошандагони ин муассиса хуш пазируфта шуд. хоб ана акнун иноба чӣ шудаги духтурҷон шумо зишкамашона чок каридми? о ин бемор ангина инҷа чок каранда кор буд. диагноз ангина, операция ангина. шумо ҳеҷ гап не, мо ангини аз тарафи поён арешаш чакранис мекунем. мешад хоб нигоҳ мекунем, мекушоем. ана ина номаш ҷигар. шумо практиканта? дар идомаи чорабинии мазкур бошандагони муассисаи давлатии хона интернети Пиронсолону маъюбонии шаҳр аз ҷониби ширкати Z-Mobile соҳиби тӯҳфаҳо гардиданд. иқдоме ки ширкати Z-Mobile анҷом дод боиси дастгирӣ мебошад, зеро ин чорабиниҳои фарҳангӣ метавонад барои хушҳоливу рӯҳбаландии шахсони бепарастор мусоидат карда нигоҳашонро ба ояндаи неку дурахшон ва қалбашонро ба зиндагӣ гарм созад, чун ин қишри ҷомеа бештар ба ғамхории ҳар яки мо ниёз дошта барои ҳаёти осудаи худ ба ҳамрозу ҳамдил ва ҳамнишин эҳтиёҷ доранд. имрӯз мо дар арафаи ин иди муборак дар хонаи Пиронсолон як иқдоми нек ширкати Z-Mobile
ҷумҳурии тоҷикистон иқдом гирдааст ки ҳамин ин пиронсолонро бо маводи хӯрока, бо маводи либос ва бо консерти идона табрику муборакбод намуда ба онҳо умри дароз, тани сиҳат, хотирҷамъӣ талаб менамоянд. мо ба директори генералии ин ширкат раҳмати худоморо баён менамоем ва ҳар сол мо нақша гирифтагӣ ки дар ҳамин хонаи пиронсолон аёдат намуда ба онҳо ёрдаму кӯмак намоем. бинобар ин моро зарур аст ки пайваста аз ҳолу аҳволи ин тоифа инсонҳо хабар бигирему барои бароварда сохтани хоҳишу эҳтиёҷоташон дасти кӯмак дароз намоем. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов. бинандагони гиромӣ, ҳоло бошад ба як эълон мутаваҷҷеҳ бошед. нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент ба маълумоти шумо мерасонад ки мутобиқи қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти рақами 151 мӯҳлати пардохти маблағи патент то санаи панҷуми ҳар моҳ муқаррар карда шудааст. ҳамзамон дар мӯҳлати муқаррар гардида пардохт накардани маблағи патент нисбати шумо мутобиқи талаботи моддаҳои 600 ва 616 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протокол тартиб дода мешавад. дар сурати машғул шудан ба фаъолияти соҳибкорӣ бидуни қайд дар мақомоти андоз тибқи талаботи қисми 1 моддаи 617 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон ба маблағи аз 4480 то 5120 сомонӣ ҷаримаи маъмурӣ татбиқ карда мешавад. хотиррасон менамоем ки барои ситонидани қарзи андоз нисбати шумо мавод омода намуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти дахлдор равон карда мешавад. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии пайғом. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.